зебосанами 18-солаи тоҷик Юсуманхолова дар озмуни зебоии Miss Global Tourism 2017 мақоми дуввумро касб кардааст. ин озмун дар Чин рӯзи 14 март натиҷагирӣ шуд ва ҷойи аввал насиби модели португалӣ гардид. барои соҳиб гаштан ба тоҷи маликаи зебоӣ намояндагони 60 кишвар бо ҳам рақобат карданд. ин пирӯзӣ ба модели тоҷик имкони муаррифии маҷмӯаи нави либоси тарроҳи маъруфи фаронсавӣ Пер Кардинро фароҳам сохт. барои соҳиб шудан ба унвони Miss Global Tourism муддаён муддати ним моҳ талош карда қабл аз роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ чандин озмунҳоро пушти сар намуданд. Юсуманхолова тарбиятдидаи студияи моделҳои New Era дар Тоҷикистон аст ва токунун дар чандин сабқатҳои ҷаҳонии зебоӣ ширкат кардааст. аз ҷумла ӯ дар озмуни Fashion House International дар шаҳри Остонаи Қазоқистон низ ғолиб омадааст. дар зимн зебосанами дигари тоҷик Парвина Саидоваи 29-сола моҳи ноябри соли гузашта дар озмуни маликаи зебоии ҷаҳон дар шаҳри Остона Тоҷикистонро намояндагӣ кард ва тоҷи Mrs International 2016-ро ба сараш ниҳод.